Ман қати Рембо батл мебурам. Ленд ҳоли усубеста. Ленд бра қати Омон Ҷонс батл. Агар ҳамин шармандагӣ боша, дар комментария нависед. Ва Шонемча раҳмат мегӯем барои Шончара қати Абдурозиқ батл мона. Салом, дӯстон! Агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад, ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шуданӣ ҳастед, пас ба шумо гиёҳҳои табиии Асоф Савдо кӯмак мекунад. Доставка ба Москва ва дигар шаҳрҳои Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. Як, ду, се. Овоз аст? Салому алайкум, бародаро. Номи ман Парвез, шумо қарор доред дар канали Тоқи ТВ. Имрӯз ҳафтаи ҷавоб дар комментариҳо аста. Ҷа як чанд комментариҳо интересныйша Алишер гирифтагӣ аст, ман мехонам. Хоҳ бовар кунед, хоҳ не, ман қариб ки дидагӣ нестам ҳамин комментариҳоро. Мерем якум комментария. Ленда ки виза донем буд, ростша бигем. Барои одамое ки хабар надоранд, Ленд виза додагиай дар ҳама барои батл. Пеш ай Ленд як ҳафта пеш ё 3-4 рӯз пеш Райдер виза додагӣ буда ҳама. Барои ҳамин одамо сомневаться карданд, ки визифи ҳавая қабул кардагиай ё барои визифи ҳамоа. Ҳоли ҳамин Ленда мо съёмка пеш ай съёмка кардан саволу Шончара қати Абдурозиқ батл мона. Қати ки батл кардани ягон определённый одам ҳаста? Гуфт не, рости гап нестай, но мехоҳам як одами соз қати батл кунам. Масалан, площадка ҳаста ки батла ташкил мекунам, ма батл биромада, но одами аниқ неста, видео мебинем. Бо савол шудем ки яке одамои хезе 20-20 қабул куна. И саволо берун камера буд. Даже ҳамон ҷоям гуфт ки не, ман қати бачаҳои хезе 20-20 батл карданӣ нестам. Ҳамин қаша гуфтанием ки батли Райдеру Ленд ман хиёл мекунам ки намешавад. Бо хай фикри шахсии худшона. Ҳамин қад ҷавоб дорам. Дуюм комментар як кас дига нависага ки Навика бугӯ қати Райдер баъди 6 ба 1 батл бирояд. И касе ҳастае ки якду барнома дар қати дар канали Навик МС ман мухлисоеш ки савол додагиам дар комментария, дар личкаш, дар любой ҷош, ман ҳамун саволоя дар Навик дар барнома медодам. И ба фикрам ҳамун хеле савол додагиай. Ҳамин саволи тира аниқ дар барномаи Навик МС ман мегӯм. Ҳамин қаша гуфтанием ки баъди 6 ба 1 ё ки Нави қати Райдер Шончара қати Абдурозиқ батл мона. Чи ози ма гум қати ҳамун буроя, мисол гапи мая аниқ ӯ намегира. Барои ҳамун худшон хубтар медонанд, худшон ай мо шумо соз медонанд, худшон ба фикр нишад мекунанд ки ки қати ки батл мебура ва ки қати ки выгодная Навику. Ва Шонемча раҳмат мегӯем барои мебинем. Нои саволта ман обязательно дар барномаи Навик МС дар каналаш метиҳам. Сеюм комментария: Шоно дар барнома то файрод кунен, бигӯен Шончара қати Абдурозиқ батл мона. Шон МСра Шоҳаббос Шарипова вақти канали Тоқи ТВ, канали мо 4 ё 5 ҳазор подписчик дошт, мо даъват кардем, ша даъвати моя рад накард. Раҳмат як бори дига, Шон МС. Ай сабаби сабабҳои техникӣ, ай тарафи ошибкаҳои мо шуда буд ки ҳамун барнома некачественный омад, овозаш бо якчанд ҷои якчанд чиз дигаш. И чиз барои мухлисои Шон МСра неприятный мешуд тамошо. Ҳамин хотир мо ҳамин чиза набаровардем. Ва Шон МС раҳмат мегӯем барои ҳамон вақте ки мо канала нав шуда будем, дар барномаи мо розӣ шуда буд, съёмка карда будем. Агар ҳамин барномаи мо дар камтур ёбем, камтаракша дар экран мемонем. Агар ёбем, наёфтем, ҳичи нашуд. Шонча қати Абдурозиқ батл мондан, ира ҳама прекрасно медонад ки и чиз 100% номумкин, и чиз аниқ намешавад, и чиз ҷой ба ҷой нестай. Ҷое ки Абдурозиқ, қуллаҳое ки Абдурозиқ баромад, ҷое ки Абдурозиқ баромад карда буд, Шонча ҳоли ба ӯ ҷо нарасида, бояд ба ҳамон ҷо раса. Мумкин ба он ҷоям расам, ҳарди батл намешаванд, аз ҳисоби ки ҳоли ҳардуш ба балоғат расидагӣ нестанд. Абдурозиқ қарибай, вайш майдаи бадай. Баъд фаромӯш накунем ки Абдурозиқ репер нестай, вай сароянда. Ҳамқа фикри ман. Нафароне ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред, ба ссылкаи зери видео буда даромада регистрация кунед ва аз сарпарасти мо то 100 доллар бонус гиред. Ӯ рӯзо қатифавик разбор доштем, бо дар историҳот қатифавики Парвиз шарманда кади ҳамая. Ман нафаҳмидам, чӣ хеле шарманда. Ман ҳозир хиёл кардам, ки охири гап да мақсад ин мард бародар хирсанд шуда, фикр кардам, ки охири гапшам хеле. Мо қатифавик разбор надоштем ягон вақт. Нашоти ҳамкорӣ камтар нофаҳмоӣ шуда буд. Ҳама фаҳмид. Фавик чанд гуфт, ки ҳамин хеле кор шуд, хай ба кала гирифта ҳамин кор шуд, но нашод дӯстӣ хиёл мекунем, ягон ҷо шармандагӣ неста. Чизе буд набуд, ҳама чизша ба кала гирифт, ҳама даст дод. Любой, тамоми одаме, ки ё ҳамкорӣ дора, ё дӯст дора, хоҳӣ нахоҳӣ, як бор байнда нофаҳмӣ меша, хоҳӣ нахоҳӣ. Ҳисобе ки бо мо қатифавик рафтуомад дорем, ҳамин кор барои чӣ бисёртарак шуда? Ҳисобе ки мо, мисол, агар нофаҳмиҳо мо як моҳ, як ҳафта шуда боша, мо дӯстии мо хеле сол шуда буд. Ай ҳамин ҳисоб мо камтар бо рафтуомад мо эҳсос кардем. Ҳамин қадчия ягон ҷо шармандагӣ нест ба фикри ман. Агар ҳамин шармандагӣ боша, дар комментария нависед ба фикри шумо. Ҳамун коргарои доди худоя чӣ да хонатон раҳ доден? Гумшон кунед, қатишон рафтуомад накунед. Бародар, салом алейкум. Коргарои доди худо да мо ҳам доди худо худаш, ҳам коргарош, ҳам бародарои наздикан, ҳам бо мо қатишон қариб як сол кор кардагем. Берун ай коршон бо мо қатишон бародарем, бародарӣ мекунем. Ҳисобе ки дар съёмкаҳо намебинен, мо бисёр рафтуомад дорем. Гумшон кунед, қатишон рафтуомад накунед. Мо қатъи якай доди худо ягон бор гапҳомо нагирехта, ягон чизе шида буд, чизи камтара кам шуду, но ҳамин мирно ҳал шуд. Ягон бор мо разбор накардагем. Қатъи якай доди худо мо рафтуомад мо 100%. Акай доди худо моро ҳама вақт дастгирӣ мекунад, чӣ хоҳиш кунем, чизе дар кор шава, марҳамат мегам моя. Ин ҳамин рӯз даже мо кор монда акай доди худо буд, туғрӣ кардем. Мақсад, чизе шумо дар видео мебинен, ҳама хиёл мекунанд, ки мо қай доди худо чапем. Мақсад, хеле фикрро дар кор нестем. Мо акай доди худо хати 100%-ем, ҳамкорӣ дорем. Чӣ ха канали 100% реклама мекунен? Ай шумо чӣ фоида? Канали 100% реклама намекунем. Канали 100% мо тавсия метиҳем, ҳисобе ки и канал канали худ моя ва и бародароян, якҷоя кор мекунем. Ҳамин ҳисоб, мисол, мо канали варзишӣ ҳам дорем, варзишиа тавсия наметиҳем, ҳисобе ки чизи навай. Касе тавсия додагем, хушрӯ қабул кардаган ва раҳмат гуфтаган. Одамое ки ҳоле тамошо накарданд, дуроин канали 100%, ссылкаш дар описание ҳастай. Стендап бо забони тоҷикӣ, ҳам хеле барнома, ҳам хеле контент дар ютуби тоҷик набуд. Дар гапам ҷавоб метиҳам ва дуроин тамошо кунен, фикротонро дар комментария нависед. Ленда бин аввал Омонҷонс қати реванш кунад, баъд вызовта. Аввалш, бародар, мо ҳақ надорем як каса бигем, бира қати фалонӣ батл ки, ё ки ягон кас ҳақ надора як каса бига, рав қати ҳама одам батл ки. Ҳар кас ҳуқуқи хича дора, ҳуқуқи шахсии хича. Баъд агар ҳамин чиз дар лен дар кор мешуд, прямой да Омонҷонс вызов медод, ё ки агар ҳамин чиз дар Омонҷонс дар кор мешуд, вызови ленда қабул мекард, ба фикри ман. Хотиррасон мекунем, ки якум бор дар рептиҷӣ якум бор батл шудагия. Тарафи рептиҷӣ Омонҷонс қатъи ленд батл кардагиян якум бор дар Тоҷикистон. Ҳамунҷа ленда Омонҷонс бой додагия. Ва гапи тура ҳаминҷа дар видео мегӯем: ленд бира қатъи Омонҷонс батл кина, бародар. Гапи тура расондем, саломат бошӣ. Тоқи ТВ, ба гуфти шумо батли Райдер Ленд мешавад ё не? Бо ҳар рӯз шумо қатишоне ё ёрам шоу карда мардума фиреб доранд, ранги навик. Тоқи ТВ, ба гуфти шумо батли Райдер Ленд мешавад ё не? Бо ҳар рӯз шумо қатишоне ё ёрам шоу карда мардума фиреб доранд, ранги навик. Май, бародара, рости гап, охири гапша нафаҳмидам. Ранги навик мардума фиреб, ба фикрам, и бародар ва батли навику ҷонон дар назар дорад, ҷое ки охир да навик дар ҷонон гул метиҳад ва ҳама мир намеша. Мумкин ҳамеша дар назар дорад. Мақсад, касе қати касе батл мекунад, просто так мебуроян батл намекунанд. Аввал маслиҳат мекунанд, бо мешинанд як ҷоя, дар видео гап мезананд, бо ҷое ҳаст, ки бе видео гап мезананд. Ҳеҷ кай пеш худаш прямой намебуроян, батл намекунанд. Маслиҳат дора ҳамаи кор. Ва саволи асосиш ҳамие, ки Райдеру Лен батл мекунад ё не. Дар ягон ҷо официально гуфтагӣ нест, ё Лен, ё Райдер, ки мо батл мебироем ва шумо и чиза ҳар дева талаб кунед. Ва ё дар прямой эфир дар Райдер савол метиҳад мардум, ки қати Лен батл мебиро ё не. Лен Райдер ҳамҷа гуфтагия, ки ман қати Рембо батл мебиром. Лен ҳоли усубеста, агар таға иҷозатия. Ҳамин ҳисоб ҳоли официально на иш гуфта, на иш пурса, дар комментария ҷавоб додагия. Агар батли Райдеру Лен бишава, и фреб нестай, барое ки ӯ дар прямой эфирш гап задагиай. Агар бишава, просто батл меша, нашава, ҳеҷ гап не. Ва ё он каса то ҳозира ваъда кардаги нестанд. А нашуд, мега, шоу карда мардума фреб мекунанд. Шумо дар назар гиред, ки ҳамин любой чизи Ютуб қариб 80 фоизи шоуа. Ҳамин батлам шоуа. Вай буромада намебуранд, ами дар ММА мебуранд, UFC мебуранд, мезананд, вайам шоуа. Но ҳамин чиза ба назар бигирем, ки ҳамин батлам кунам, мебуранд, оҳиста якҷоя мебуранд, меранд. Ҳамин қадр фикри шахсӣ дорам нашуд ҳамин саволи ҳамин бародар. Иҷа як кас дигар навистагия, ки ман охирам. Парвиз, Раҳо кай ҳуй мешуда боша? 5 сол шуда, ватан нарафтем. Дар бораи ҳамин чиз як маълумоте. Салом алейкум, бародар. Рости гап, Раҳо кай ҳуй меша, чиза ман намедонам. Хоҳиш мекунам, ман хеле саволотонам дар канали, як канала дар Ютуб, Юрист ТЖ, бисёриҳо медонанд ва бародара юриста, ҳамин хеле саволода бисёртар ҷавоб метиҳад. Ҳамин саволотона хоҳиш мекунам, дар канали ҳамутие. Ози хеле проблема дар ҳам тамоми ҷаҳон нашуд, аэропортҳоя дар назар дора. Иншоалло, раҳоҳӯй меша. Ҳар ҳафта, ба фикрам, ҳар рӯз як рейс, чарта рейс шидеста, омадесай. Бародаро, иншоалло, тура меоӣ, ватан хеле обод шудагай. Саломат бош, бародар. Парвиз, чӣ қадр дар бораи барномаат ов мехӯрӣ? Сабабша бугӯ. Рости гап, ҳамин комментарияда бисёрам нашуд ҳамин охири ман мегӯянд. Агар касе дар интерес бошад, дар комментария нависед, ман ҷавобша дар барномаи оянда мегӯм. Тона ягон хе шоу нестай. Ман ҳозир комментарияро хондум. Дар комментария агар касе хоҳиш дорад, дар бораи ҳамин об бугум, ман худам ҳайрон шудам, мардум ҳамин охири ман чи интерес не. Агар интерес набошад, дар барномаи оянда бигем, ман ҷавобша дар имина об шумо дар интерес набошад, ҷавобша мегӯм тона. Саломат бошед. Ин ҷавоб буд дар комментариё. Салом алейкум, тамошобинони канали Тоқи ТВ. Салом алейкум, тамошобиное, ки бори аввал канали мо дуромадагиам. Дар канали Тоқи ТВ мо конкурс объявлять кардагем. Дар конкурси мо сета мошина: дута Опел Астра J 99 сол ба кондитсионер ва якта Некси 2006 сол бо тонировкаи яксола ва 15та телефони Samsung A10. Касе ки ҳама билет бисёр мехара, якта Redmi Note 9 Pro туҳфа карда мешавад. Нархи билет ҳамагӣ 500 рубл. Билетҳо қариб омадагия. Касе мехоҳад иштирок кунад, марҳамат, билетҳоро дар ҳамин рақамҳои WhatsApp рӯй кунед. Ина номерои картамо. Картаи Сбербанки мо, WhatsApp мо. Боварӣ дорем, и мошино, телефонҳоро ҳама одамое мегиранд, ки дар ҳақиқат сахти бад дар кораша, ва ӯ одам мумкин ту бошӣ. Шанс ай даст натед. Нархи билет ҳамагӣ 500 рубл. Марҳамат.